Бо мақсади танзими бо низоми ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаву роҳҳои ҳудуди пойтахт, милитсияи шаҳри Душанбе мунтазам аз роҳу усулҳои нави корбарӣ истифода намуда, ҳамзамон таҷрибаи нави кориро роҳандозӣ кардааст. Дар ҳамин асос, аз рӯи таҷрибаи нави корӣ дар Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҳашт гурӯҳи мобилӣ ба ҳар чор ноҳияҳои пойтахт дугурӯҳӣ аз ҳисоби кормандони бозрасӣ, самтҳои оперативию тафтишотӣ, таҳқиқу ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва криминалистика таъсис дода шуда, нафари масъул аз ҳисоби сардорони шӯъбаҳои дастгоҳи марказии раёсат вобаста карда шудаанд. Гурӯҳҳои мобилӣ, ки дар доираи таҷрибаи нав роҳандозӣ карда шуд, дар ду баст баҳри ошкору муайян ва бартараф намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ аз қабили беиҷозатнома идора намудани автомашина бо шишаҳои сиёҳу хира ва пурра рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина, ба истилоҳи ҷавонон наповал, таваққуф намудан дар қатори дуюму сеюми роҳ ва бемаврид гузоштани автомашинаҳои шахсӣ дар дохили истгоҳҳои воситаҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва ошкорнамоии дигар қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат ба кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе сафарбар карда шуданд. Аз рӯи таҷрибаи нави корӣ, давоми 15 рӯзи баргузории чорабинии мақсаднок аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи пойтахт дар умум 885 қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ошкору муайян ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Аз ҷумла 63 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ба таври ғайриқонунӣ яклухт рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина наповал, 649 ҳолати таваққуфи нодуруст дар дохили истгоҳи нақлиёти мусофиркашон ва қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, 15 ҳолати бе рақами қайди давлатӣ ва бо рақамҳои бегона идора намудан, 19 ҳолати итоат накардан ба талаботи чароғаки роҳнамо ва ба вуҷуд овардани ҳолати садамавӣ, 139 адад дигар қоидавайронкуниҳо ба қайд гирифта шуда, тибқи муқаррароти қонунгузорӣ ронандагони қоидавайронкун ба ҷавобгарӣ ҷалб карда шуданд. Қобили зикр аст, ки бо тартиби нав нахуст аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ, ки ба таври махфӣ ва ғайриошкоро фаъолият мебаранд, ҳолати қоидавайронкунӣ расму ба навор гирифта шудааст. Сипас дар ҷои қоидавайронкунӣ нисбати ронанда тибқи талаботи моддаҳои дахлдори Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол бо замимаи расми ронанда тартиб дода мешавад. Натиҷаи ҳаррӯзаи амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ аз ҷониби ситоди махсус ҷамъбаст карда шуда, бо дарҷи ному насаби ронанда, намуди қоидавайронкунӣ, тамғаи автомашина ва расми ронанда дар сомонаи расмии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе cw.dushanbepolice.tj гузошта мешавад. Чуноне натиҷаи баргузории амалиёти гурӯҳҳои мобилӣ нишон дод, дар аксар маврид маҳз соҳибмулкони автомашинаҳои гаронарзиши хориҷӣ ба қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, махсусан бе иҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаи нақлиёт ва ғайриқонунӣ яклухт сиёҳ намудани қисми оинаи пеши автомашина наповал даст зада, бо ин роҳ ба қавле бартарии худро нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нишон доданӣ мешаванд, ки маҳз чунин афрод аз ҷониби гурӯҳҳои мобилии милитсияи шаҳри Душанбе мавриди санҷишу чораҷӯии ҳамаҷониба қарор дода шуданд. Дар натиҷа ҳамаи он 63 автомашинаҳое, ки барои бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва яклухт бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисми оинаи пеши автомашина ошкор карда шуданд, ба майдончаҳои ҷаримавии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуда, ҳолати қоидавайронкунӣ пурра бартараф ва ронандагони ҳар кадом автомашинаҳо бо маблағи 7500 сомонӣ, дар умум ба маблағи 472 500 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. Аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Рейндж Ровер, рақами қайди давлатиаш 1000 WP 01, Нуралиев Нуриддин Асомиддинович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570, аломати қайди давлатиаш 570 ZC 01, Хоҷаев Далер Фаррухович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 570, рақами қайди давлатиаш 01 01 AU 01, Асоев Мутеулло Саидуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus 350, рақами қайди давлатиаш 70 00 AZ 01, Алаев Манучер Абдураҳимович, ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus RX 400, рақами қайди давлатиаш 44 44 DT 01, Саидов Саидмурод Ибодуллоевич, ронандаи автомашинаи тамғаи BMW, рақами қайди давлатиаш 010 WO 01, Рашидов Зоҳир Толибҷонович, ронандаи автомашинаи тамғаи Ягуар, рақами қайди давлатиаш 111 PP 01, Идиев Парвиз Ҳусайнович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry, рақами қайди давлатиаш 11 11 ZL 01, Ниёзов Абдулло Абдукаримович, ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Prado, рақами қайди давлатиаш 20 10 ET 01, Боев Акобир Алиевич, ронандаи автомашинаи тамғаи Шкода, рақами қайди давлатиаш 077 ФФ 01, Сафаров Таҳмураз Темурович ва ба ин монанд 54 ҳолати дигар ба қайд гирифта шудааст. Яклухт рӯйпӯш намудани оинаи пеши воситаи нақлиёт, ки имрӯзҳо дар байни гурӯҳи ҷавонон ба таври муд шудааст, амали қатъиян ғайриқонунӣ буда, дидашавандагии ронандаро махсусан дар вақти шабона ва рӯзҳои боронӣ маҳдуд намуда, ба бехатарии ҳаракат дар роҳ таҳдидҳо эҷод менамояд. Ҳамзамон, дар рафти амалиёт садҳо ҳолати дигар намуд қоидавайронкуниҳои дағал, ба монанди таваққуф дар дохили истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ ва қатори дуюми ҳаракати роҳ, идораи воситаи нақлиёт бо рақамҳои қайди давлатии бегона ва бе рақами қайди давлатӣ, насби таҷҳизоти махсуси овозӣ ошкор карда шуданд. Илова бар ин, дар давраи амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ як ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мадҳушӣ дар намуди истеъмоли таблетка экстази аз ҷониби ронандаи автомашинаи тамғаи Рендж Ровер, рақами қайди давлатиаш 4593 ss 01, Убайдуллоев Ҷаҳонгир Алихонович ошкору нисбаташ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. Вобаста ба ин, бори дигар Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ, хизматии корхонаву муассисаҳо ва ҷамъиятҳои мусофиркашонӣ эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намуда, бо амалу рафтори нописандонаи худ боиси костагии ҳусни пойтахт ва ба вуҷуд омадани тамбашавии сунъии роҳҳои автомобилгарди пойтахт нагарданд. Риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама, сарфи назар аз вазифаву ниҳод, ҳатмӣ буда, дар сурати вайроннамоӣ ҷавобгарӣ интизор аст.